Яхмос да био бача, яхмос, морожникам астай. Кубдем бин. Мошина бихдиш рафта Иса. Ача ҷун, морожник мефура. Морожник. Ача ҷун, морожник. Да 20 соли ҳаётим якум бора морожник фурӯхтасам. Будем бин ай. На мошина наушдагим шо. Ку аштариш мегирин. Боше, тур қапақ неравоя, мошина нақапен. Бе. Иҷа ҷойс нест шом Ҳамад ҷун. ҳаме олимо гуфтаган ки ҳар ки морожник худ оқибат рихин шуд. Худ ели карусали содаги ба под. Ака ҷовиди красавчик, ма дайнаиш битем ба дайнаиш. Ҳайвон рест кадета мегири. Охир мада маъқулай. Маҳмуд Турб, агар аиш бигири баъди хӯрдани морожник 100 дринки 100 мерава сумоя бурори метӣ. Сара бигӣ краскаи мошина нахӯриши. Ма 5 та мегирим. Аким зарда гӯш ки аиш мегирим 5 та. Ё Фирӯзча, ин мега 5 та мегирим. Ба фигн туалети хишон ақад туалети ҳамсояшон залог мегира. Бигира? Ма чупа пупс. Шоруға пиштия морожник гира накӣ. Ай, Исмати ҷани Тануш ман нера бигӣ, Тануша салом буганои ма. Ай тохта номард, ваҷа ташани ба чанд буд? Ай. Наконец муйсара пас мекунам. Чокади Султон Сағира занг зан мардуми сиёҳ сафед зарафшон ай М1 то М тамом шидана ҳама рост барбери некрӯз. Сағира у хоначаи ту мерай пас мекунӣ у вай неста я намуд пас мекунад сразу сум шои бурори метӣ. Сағира у хоначаи ки ту мерай пас мекунӣ вай неста я намуд пас мекунад хата да Дубай ҳис мекунӣ. Сағира ҳамуд декана дай пишти муй саритра хориҷ кард. Да пишти сарит устод маро бубахш менависад, декан мебинад сразу қабулот мекунад, даже стипендият метия. Пешаки занг бизан очурат бигӣ ки передоз нашай бо. Аждата. Давай. Наконец муй сара пас мекунам. Дир солаи муй сара пас кардагӣ набудам. Бе. Акай Вандам. Некрӯзи рӯз. Да корай. Ман ами Султона гуфтам ки сара пас мекунад сразу сум шои бурор метӣ. Майна. Сразу сум та бигӣ. Зинда бошӣ, ранги одамо шидум бовар ки. О, чокади ҷовид? Клянусь бабушка агон кас агон кор накардам, дандон шутестам. Қарза намиёрӣ? Этине ки мирди ва ҳами қарз гуфтӣ. Сейним симидгаш мондагӣ буд гуфтам да хотират бизанам. Ҳами олимо гуфтиянам камбағал ачен бурук дардана дымбаш дара у состар адата турсикач ка намебинаш зато. Олуи сия. Олу дымбат гуҳоло хам қарза ма метум та намегрезм ку. Ҳами олимо гуфтаган ки ҳар ки сабр кард оқибат хайр кард. Тира амада хайриш ку, як қарз буда. Ман намедонам, ман сума аждад мекунам, сума бигӣ биё. Бе, ҳайвон рест ки да аждад мемонӣ, лучи сразу запрос ори ку. Гӯш ки хушрӯе, Тануш, Света кӯш, чашмота пӯш. Ҳаму қарз тама миёрум, аждад ку. Бе аки номрои компания чанд буд? 900 компанияра ковё. Ма ким шумо да занг задам? Одам. Ба чӣ хаяга немада фақат одамо занг намезанам? На бо шумо ба суҳбат баромадам. Ва ё занг мезананд сразу сум мепурсанд. Охир шумо аз онҳо қарзидор ҳастед. Берез ки шармандам накирӣ зодрӯз омагон сум парто? Зодрӯзи шумо ба мо дахл надорад. Надора ҳа? Акмада чӣ мегум? Тануш, анамуш. Ма айта қарздорам, ма амуро бахшидум. Полни. Фирӯза Ҳафизова. Шорух, да вақти даст дар пиша русид гиря накӣ. А чағаре фоида надорад. ин дарсо фоидамо надора. айда Садиқ бухонӣ устоза русиро ёд мегирӣ. Шорух, агар 35 диплом дошта бошӣ, дакистат сум набоша арусу нигоҳ намекуна, бефоида гиря накӣ. Шорух, ин варақитра арусу бина ҷоша кидатит мекуна, мефурад ки арусу хушбахт шава. мада битеш. мара нагирӣ доил сахтат мекунам. мада ишқитат любов қабидагим Пануш. Шорух, ай пишти аруза падлоя гиря кунӣ. ози марам гиря мекунам. хаб ки. куис нигоҳ? Гландон. мара нигоҳ? Тануш. хеле хаб. ту намебаям, ҷо медонӣ? намебин да пеш нависагия. оли хушрӯ бухол магазини бен қапай нависагия. Гландон, мебахшини, ма ким шуморо присидесам? Бензинотон чанге? ози карантинаи замино дигар нефт наметиям. 6 сомон шудагия бензин. ина охи, дидӣ? Да, боша мерези. ҳами олимо гуфтиям пешай мошин харидан аввал бензина бигӣ захира ки. рудаки гуфтай? я рӯз пешай, бигӣ 50 табрез. Фирдавсӣ чӣ гуфтай? 10 табрез. Фирдавсӣ гуфтай поёни шаби 34 ния. Акити сабсафеди? Эта агар да ҷой мемебиди ку, хита медиди хандара дингала. ҳайвон рест ка шарамандамон мекунӣ. ҳами олимо юнони қадим гуфтиянд ки патсан ошиқ мешава ё сиёҳ мешава ё репери. сиёҳ будай. Гландон, передоз шидум аждата. мерез ё не? ё хидам бихезим бирезим. ара. бахшиши калон бензини мо тамом шуда будай. 1.5 соат ждат дорем. охи онанги хирмо бензин нест пиёда бирам. 1 соат. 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 1 soat. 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 1 soat.
قافیه چیتکه همش باشه. یو جودی красавчик سرش کنم سرش که یو دیست دا جنونی لووش رنگی دنبای گوسپان موتور ششسه دیدی که تیز اتسن سه زمان اون نکه رفتیم جنونی قش سرد رنگی مش مخیری مش میره ایهش بس نشید ای سر خوش رو نه و برات گرفتگی بدم خیلی گپ نه رفتیم جانان سرد رنگ قورود داری دو تا بورود مخیری یگانگورود بس نمیشه واقعی تو پیش میدوی میای باید نجمیای جو آخی تر همارا بفهم همه پرستو برای هم بیا بیتا قبیدن دا بولای بید یک گلم میدوان نیک ما پیشکام میدوان دیدی اوجه یکم برای اوجه چی خیلی سام خیلی پیاده پیشکام پریاموی بیتا قبیدستان давай دالش میره مگنه دا بولای بیت میکنیم چه بام بیت نوی که همه ترکوش جنون لاو مینرسه گوش کنن این مرا حوزی هر داد میکنن آلیگ مالیک بعدی او میخورن یگون والیک آخی نوی که دایجا قوش نکو اولوه قفای من ارکمانی تیم اولی بوناگا ترکی بارون قطعه دوزی فرزند کوهی بلند ما نویستگیم